вақте ки сухан дар бораи хиёнат меравад, дар сари мо чӣ мебиёяд? Яъне ки ягон мард ба зан хиёнат кард ё ин ки ягон зан ба мард хиёнат кард. вале оё имконпазир аст ки шахс худаш ба худаш хиёнат кунад? бале, яъне ки хиёнати ба худ ҳам вуҷуд дорад. хиёнат ба худ чӣ маъно дорад? хиёнат ба худ ин ба зидди худ рафтор кардан. мисол, ту мехоҳӣ ки не бигӯӣ, вале аз он тарсе ки он одам аз ту нороҳат мешавад, ту ҳам мегӯӣ. ту намехостӣ, вале гуфтӣ. шояд касе туро ранҷонд, туро нороҳат кард, туро мазоху масхара мекунад, дили ту пур аз дарду алам аст, вале ту хомӯш мемонӣ. намегӯӣ ки ин рафтори ӯ туро нороҳат карда истодааст, туро ранҷонда истодааст, туро дард дода истодааст. ва дигар ба худат кам аҳамият медиҳӣ. яъне ки ҳама хурдан доранд, истироҳат доранд, ҳақ доранд ки ба сайру гашт раванд, тамошо кунанд, вақте ки монда шуданд истироҳат кунанд, вале ту не. ту на хурдани соз дорӣ, барои худат вақт ҷудо намекунӣ, на истироҳат ба худат иҷозат медиҳӣ. ҳама барои ту муҳим аст, вале ту худат барои худат муҳим нестӣ. ту аз ҳама охир барои худат, ё ин ки вуҷуд надорӣ. ва дигар мисолаш, орзуҳои худатро фаромӯш кардаӣ, ё ин ки умуман орзу надорӣ. хоҳӣ ягон план дар зиндагият дошта бошӣ, ягон орзу кунӣ, ва ту мегӯянд ки ин худат, ту худат чӣ, ин орзуҳо чӣ, дар осмонҳо парвоз накун, ба ҳақиқатҳо бигард. яъне ба ту гӯё ки иҷозат намедиҳам, ва ту худат ҳам ҳамин хел аз орзуҳои худат даст мекунӣ. хиёнат ба худ ин яъне худро фаромӯш кардан.